қиссаи таъсирбахш барои одамони хуб. як зан 20 динорро аз даст дод ва дар кӯча эълоне овехт: ман 20 динорро аз даст додам. касе онро меёбад, бояд онро ба фалон манзил, дар фалон суроға баргардонад. зеро ман ба пул сахт ниёз дорам, музди корам хело кам аст. ҳоло ман нони хӯрданӣ надорам. як мард гуфт: ман пулро ёфтам. 20 динорро аз ҳамёнаш бароварда ба хонаи зан рафт. зане ки пулро гирифтааст гирьякунон гуфт: писарам, ту 12-умин кас ҳастӣ ки омада пулро ёфт. марде ки пул овард табассумкунон ба сӯи лифт равон шуд. дар ин лаҳза зан гирьяро бас кард ва гуфт: писарам, шумо рафта он рекламаро канда партоед. ман онро нанавиштаам, ҳатто намедонам чӣ гуна нависам. бо шарофати ғамхории ин қадар одамон умеди ман ба зиндагӣ эҳьё шуд ва ҷаҳон зеботар шуда истодааст. дар асл ҷаҳон аз он ҷое истодааст ки одамони хуб мавҷуданд. ташаккур барои омаданатон, одамони хуб.